салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯза аст. Анами намуд комбахтои аҷоибот хушомадаги, нархошонам арзон ва дастрас. 3 метриш духтаро 350 сомонӣ комбахтои ҷумбон. Тана наметоба духтаро ғав сакакай. Сезон шай ҳозир. На касе харидорай расветкош ҳаст ози майда нишон метиём. Не расветка аст. Не расветка. Ҳама комбахта наинкай духтарако дизайншам дизайни навай. Беҳад бисёр. То анамҷа 350 сомонӣ 3 метр. Ина духтарако дизайн комбахтура. Ранги комбахти 1000 сомона метобад. Дута ранга, 3 ранг бадаги духтаро ҳозир боша дуташ мондай. Ина бо як ранги дигар. Амишам нишон тиен. Баъда мисрхам нишон тиен кушода. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. ҳозир ина духтаро нигоҳ кунем. Ма айё навор доштам духтаро 950 сомон буд. Чанд расветка буд, баъд ласси буд духтаро. Аввал комбахтшо доштам, ба лассиш 550 сомон. Ҳозир ина комбахтиш бо омада духтаро 350 сомон. ина духтарако бозам комбахт. Тана наметоба духтаро метонем бе чихолпӯшонӣ. Кадомеш маъқулай духтаро 3 метриш 350 сомонӣ. Аҷоибот фасон. Баклаҷани ветагивеш. Таги иш сиёҳ духтаро гулш зарди зинда ҳай. Садбаргул. Бо айду расветка буда духтарако нигоҳ кунем. Анеш талха баргай. ина духтаро ранги зард чанд буда, сирхи рӯшан зард, баъд буни рангаш бардови 3 ранг торикак рангашонане. Ҳамаш дизайнериан духтаро комбахтошунам комбахтои хушрӯ. Бохи сарбаланду хона обод бошад.